Lekin Sherbachov Farxori navi baroдар аяса чанд километр пеш ма телефонхари омад. Ай Фархор омади бародар. Мақсад я телефон дошт, болоштум дод, я телефони гизала гифти. Чӣ хела телефон ака? Созоихи? Я бародар ай Фархор ай чанд километр пеш омад. Я телефон беу дошт, болоштум дод. Я телефони тач каш додум бародаро. Кадо найрай дур миен мақсад бе алиш болоштум дод бародар ай пеш гам мезанам фақат не бародар. Аяса чанд километр омад, телефон дошт, болоштум дод. Телефон чӣ хела ака? Созай. Чӣ хела хагун бугу баромад ки хагун чи? Чӣ хела бугу? Ай биен бачаку. Хай бародар хай кам каки изом мекаша лобой кас мақсад лобой накар изом мекаша шаҳри Қурғунтепа кучаи бор магаси якай схунай бародар шаҳр Душанбе шаҳри Ваҳдат шаҳри Кулоб занг мезанед шумо телефон метем болоштум метем бародар фақат қирган мен шаҳри Қурғунтепа кучаи бор магаси якай схун ми ай бародар тикток бениҳоят минадорум ки қадасгирӣ мекунед ҳаматон да бародар раҳмати калон дар ютуб канал дорум бародар дар ютуб канали хидмат дар ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед бародар ютубдам канали хидмат ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа дар панаи худо бошем бародаро айрай дур меем бен арзон мекунем метавонам алиш болошун лубой кора мекунам дар панаи худо